Чанд гирифти ака имрӯз, насиб бошад? 3.5 та 4. Молодец, красавчик. Рост мегуфтанд. А кадом фан 5 гирифтай? Физика, чи, адабиёт тоҷикӣ қатъи алгебра. Молодец, красавчик. Адабиёти тоҷик чи да 5 гирифтӣ? Кадом масъала? Чи, реферат кардам. Реферат кардӣ? Чӣ нависӣ? Дар бораи чӣ нависӣ реферата? Абуабдуллоҳ Рӯдакӣ. Таърихи ҳаёташ? О. Машаалло. Алгебра, физика чӣ? Физика, ҳа, физика да зур дасиб ман. Барои чӣ 5 гирифтӣ? Ҷавоб додам, тест гирифтам. Чӣ тест буд? Дар бораи чӣ буд тест? Ами трения, гравитатсия. Ду фан. Гравитатсия чӣ будай? Гравитатсия як қувва аст, ки одам чи, ашёро, чӣ, ба англисӣ гуфтам. Гап зан ба англисӣ. The gravitation is the thing that it catches in normal decision the things and the people. Дафтон англисӣ мегузарад шумо? Машаалло. Ханда таза накард. Таджикский пиала чай. Постоянно проверка мекунад дарсаша. Ой. Ин машқам мекунам, лекин бисёртар хондан дар мондагӣ. Бояд бихонам. Ответственность калона. Ҳама авлода бояд, иншолло, зинда боша, нигоҳ кунад. Машаалло, дар меҳмонии акай Раҷабалӣ Баёнов, дӯстон, Фаридун Одилов ҳам дар ҳамин ҷо аст. Фаридунҷон, чӣ хеле? Аз куҷоҳо омадӣ? Ай хона. Аз масҷиди кӯҳӣ? Машаалло. Бачаи хушрӯ холи кардӣ. Як красавчик ай чемпиони мо. Муҳаммадҷон, дар оянда кӣ мешид, калон шавӣ? Менеджер, бизнесмен. Машаалло. Машаалло, қандазан. Иншалло. Спортсмен шуда намехоҳӣ? Акама барои худам машқ мекунам, самозащита. Самозащита, машаалло, машаалло, қандазан. Муваффақият, ака. Ҳазор раҳмат барои меҳмондорӣ. Ай завтрак да, шумо чӣ накардед, на завтрак, обед кардед, ба омадед. Бахшиш, ака, манзарат мехоҳем.